ба худо қасам ба хотири худо мегумтон шояд ки дили ман он қадаре ки ба шумо месӯзад дили аҳмади фирӯз ба туи қана месӯзад дили ӯ абдулқадир ба туи қана месӯзад ин қадаре ки дили ман ба тоҷики худ месӯзад шуморо одамои сода ёфтанд сӯистифодатон мекунанд як дуюмаш ки ҳамун барномаҳои ҳаморо оли мебинед чӣ хеле ки ман давлати доиша гуфтам ки масад абубакри бағдодӣ ира ки халифа мондааст и чӣ ҳақ ки ҷиҳод дорад ира ки иҷозат додааст ки ҷиҳод эълон кунад куҷода и давлати исломӣ ина омад исботша ёфт ку ҳама фаҳмид ки ҳамо кия имрӯз оли мефаҳмем ки ҳамёам супоришиянд бубинем ки чӣ ба ки аҳмади фирӯз мақсад вақте ки толиб духтароро аз хондан ҳолон ки талаби илм фарзай ку барои мард барои зан чӣ ба ки инҳо манъ кардан чӣ ба алайҳи толиб ҷиҳод эълон накардӣ чӣ ба вақте ки мардуми паншер мардума киштанд тоҷикоро киштанд чӣ ба ту муқобили ҷиҳод эълон накардӣ ту вақте ки олимои тоҷика киштанд ту нағз ёра оли мумкин гӯш кунӣ мумкин мисол мардуми афғон моро гӯш кунад ки доктор аёзи ниёзӣ тоҷик набуд мавлави ҳаётиддин тоҷик набуд бин мавлонои ансорӣ тоҷик набуд ҳамёра кӣ кушт абдусаломи обида терак кадин бечора грезаши грехпир рафт ҳамё тоҷик набуданд бин ҳамёра ташкил кардин худтон медонед худотон байни худтон гуфтестен уна муҳаммади ансориам гуфт ки кори дасти толибай чӣ ба алайҳи ё ҷиҳод эълон накардем чӣ ба бубинед чӣ ба алайҳи на ливотагарое ки дар даруни афғонистон ба ливотагарӣ ай ҳама машҳуру маъруфен бин чӣ ба ҷиҳод эълон намекунед чӣ ба духтарои кӯдаки майдара ҳамун мисол ришкалонову ҳамун салакалонову ҳамун синисоло миян мехаранд 15-солаву 10-сола мисол духтароро оварда харидестанд шумо медонед ки ҳаморо барои чӣ мехаранд чӣ ба алайҳи ӯ мисол ҷиҳод намегӯед чӣ ба ин қадар героинфурӯшие ки машҳурен дар рӯи олам чӣ ба алайҳи онҳо мақсад чиз намекунед мавлавӣ ба ном мавлавӣ фақат матлабтон мақсадтон бинен фақат дар рӯи тоҷикай барое ки иҷа маълум аст барои оне ки мисол мора чӣ бигем ака мо одами сиёсатмадор нестам вале муносибатотон ба хотири оне ки шумо тоҷика бад мебинанд тоҷика ки мисол бениҳоят ай ҳамаи структураи давлатӣ тоҷика пеш кардагиянд ин маълум аст ки ҳамин муносибатҳои мо ба ҳамин хотир вайронай бин шумо аллакай ай уҷа оно ки амртон мекунанд шумо гирифта ҳамира дар муқобили тоҷик хезонда мехоҳем ки ҳамиҷаро ба ҳамон ранги кишварҳои худтон ворӣ табдил битед лекин иншоаллоҳ аз худо умедай ҳеҷ вақт дигар ин қудрата ҳеҷ кадомат пайдо карда наметавонем ҳеҷ вақт мулки мо алҳамдулиллоҳ рӯз ба рӯз ободиай рӯз ба рӯз хубиай мо ҳамеша бо дуогӯам ҳастем ки худованд доим ҳамин мулки мо обод бошад